шумораи ширкатҳои кишоварзии чин ки дар заминҳои Тоҷикистон кишт мекунанд ба 5 адад расидааст. Камбуди заминҳои ҳосилхез ширкатҳои чиниро водор месозад ки берун аз қаламрави он кишвар барои худ замин пайдо кунанд. Давлати чин тавассути барномаи як камарбанд якро дар пайдо кардани ҷойи по дар қаламрави кишварҳои дигар ба кишоварзон кӯмак мекунад. Оҷонси давлатии хабарии чин Синхуа рӯзи 20 март дар як матлабаш дар бораи як кишоварзи чини дуанли навишт ки ширкати ӯ 670 гектар заминро дар Тоҷикистон дар ихтиёр доштааст. 2 моҳ қабл дуанли соҳиби писар шуд ва бо вуҷуди он ки намехост тифлашро тарк кунад боз ҳам ба Тоҷикистон омад. Канор гузоштани тифлу ба Тоҷикистон омадани ли бесабаб нест, чун беш аз 6600 гектар заминҳои ширкати хунфанг дар вилояти хенани чинро ки дар он ҷо кор мекард шӯра зада ва аз ҳосил монд. Ин аст ки ин ширкати чини дар ҷустуҷӯи замини кишти Угандаву Намибия, Камбоҷаву Мянмар ва чанд кишвари дигарро давр зад ва билохира интихоб сари Тоҷикистон ва Украина қарор гирифт. Ба гуфтаи дуанли ширкате ки дар он кор мекунанд дар Тоҷикистон беш аз 31 миллион доллар сармоягузорӣ кардааст. Вай афзудааст, ширкати ӯ мизони ҳосили пахтаро аз 1 гектар ба 3.5 тонна расондааст ки нисбат ба деҳқонони маҳаллӣ 50% бештар будааст. Синхуа навиштааст, чин бо густариши барномаи як камарбанд якро ширкатҳои кишоварзиашро ба густариши фаъолияташон дар хориҷ ҳавасманд мекунад. Ин аст ки таи 2 соли ахир шумори ширкатҳои кишоварзии чин дар Тоҷикистон аз 2 ба 5 адад расидааст. Тибқи иттилои вазорати кишоварзии Тоҷикистон, ширкатҳои Синзян, Инхай ва Хайли ки аз ҷумлаи ин 5 ширкатҳои чин ҳастанд, дар ҷануби Тоҷикистон беш аз 300 гектар заминро барои 49 сол ба иҷора гирифтаанд. Ҳамчунин дар вилояти Хатлон ширкати муштараки рушди кишоварзии Тоҷикистон ва чин амал мекунад ки вобаста ба нақшаи фаъолият ва талаботаш солона то 15 000 гектар заминро аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ба иҷора гирифта ба кишти пахтаву ҷувори макка ва гандум машғуланд. Каримбек Боев, як кишоварзи тоҷик аз вилояти Хатлон ки чанд сол дар ширкати кишоварзони чин ба ҳайси тракторчии кироякор фаъолият кардааст, рӯзи 22 март гуфт, чиниҳо аз як замин 2 ҳосил мегиранд ки дар натиҷа даромадашон аз деҳқонони тоҷик аз 40 то 50% бештар аст. ин кишоварзи тоҷик гуфт, аксарияти корҳо дар ширкатҳои кишоварзии чин бо ёрии техника сурат мегирад, бартаре ки аксар деҳқонони тоҷик аз он маҳруманд. Тоҷикистон аз заминҳои корами обӣ чандон бой нест. 93% қаламрави кишварро кӯҳҳо ишғол кардаанд ва кишвар каме беш аз 700 000 гектар заминҳои корами обиро дар ихтиёр дорад.